ассалому алайкум тамошобинони гиромӣ. рушду номӯи забони давлатӣ қабл аз ҳама аз амалӣ гардидани талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатӣ вобаста аст. эҳтиром ба забон ва мушкилот дар рушди он мавзӯи навбатии суҳбати мо бо Раҳим Зулфониён, сардори шӯъбаи танзими истлоҳоти Кумитаи забон ва истлоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. тавре огаҳӣ дорем, чанде қабл гурӯҳи корӣ аз Кумитаи забон ва истлоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бархе аз мактабҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳр ноҳияҳои тобеи марказ вазъи иҷроиши муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлатиро мавриди санҷиш ва назорат қарор доданд. аз фаъолияти гурӯҳи корӣ бардошти шумо чӣ гуна аст? ташаккур. дар ҳақиқат бо мақсади санҷишу назорати вазъи муқаррароти қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи забони давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ки он аз ҷониби мақомоти дахлдор, яъне Кумитаи забон ва истлоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мунтазам амалӣ карда мешавад, ин дафъа гурӯҳҳои корӣ санҷиши Кумитаи забон ва истлоҳоти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади татбиқи дастуру ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат ки дар нақшаи паёми худ ба маҷлиси олӣ ироа карда буданд ва тибқи дастуру супоришҳои дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон нақшаи Кумитаи забон ва ислоҳот, гурӯҳҳои корӣ ба ноҳияҳои Варзоб ва шаҳри Ҳисор сафарбар карда шуданд ки мақсади гурӯҳи корӣ назорат ва санҷиш намудани вазъи иҷрои қонуни мазкур дар муассисаҳои таълимӣ ки инҷо якчанд мактабҳо, гимназияҳо, яъне муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мавриди санҷиш қарор дода шуданд ва албатта маълум гардид ки коргузорӣ ба забони давлатӣ ба роҳ монда шуда метавон онро қаноатбахш ҳисобид, вале боз як чизро низ гуфтан мумкин аст ки ҳанӯз ҳам дар аксари муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ гӯем ҳамон қолабҳои пешина ба назар мерасанд, яъне дар коргузорӣ ғалатҳои имлоӣ ро метавон мушоҳида намуд, ё ин ки ҳангоми таҳия намудани нақшаҳои комиссияи забон, нақшаҳои корӣ, барномаҳо, мактубҳои содиротӣ ҳанӯз ҳам мебинем ки ғалатҳои имлоӣ ё ин ки риоя нагардидани корбурди дастурамали намунавии коргузорӣ барои мақомотҳо, ташкилоту муассисаҳо бояд бланкҳои расмӣ ба таври зарурӣ роҳандозӣ шуда мураттаб гарданд. ҳамин чиз дар бисёр муассисаҳо ҳоло ҳам ба тариқи кӯҳна баромонда шудааст ки ин имрӯз албатта вақти он расидааст ва мо гурӯҳҳои корӣ тавсия додем то дар ҳар як мактаб ҳамин риояи дурусти корбурду истифодаи ба танзим даровардашудаи дастурамали намунавии коргузорӣ барои вазоратҳо, ташкилоту муассисаҳо бояд дуруст риоя карда шавад. вақте барои ҳар як муассиса соати иловагие гӯем дар дарсҳои тарбиявӣ ё дар хонишҳои дохили идоравӣ вақти миёни омӯзгорон мегузаронанд, бояд ки анҳамин дастурамалҳо ба коргузорон ва ҳамзамон ба омӯзгорон бояд ки омӯзонида шавад ва онҳо бояд ки шинос гарданд. омӯзиши забони давлатӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ дар кадом сатҳ, дар кадом зина қарор дошт? вазъи омӯзиши забони давлатӣ дар ҳамаи муассисаҳо дуруст ба роҳ монда шудааст, вале имрӯз замоне расидааст ки мо қолабҳоро дигаргун карда истода бо як қолабҳои навоварона роҳҳои омӯзишро пеша кунем, чунки назорату санҷиш нишон дод ки ҳанӯз барои бедор кардани сатҳу савияи дониши хонандагон як қолабҳои нави дурустиро кор карда баромаданд, як барномаҳои дуруст ва китобҳо бояд бо бознигарӣ манзури хонандагон гарданд. роҳҳои такмили забондонӣ ва муоширати хонандагонро ба таври озод чӣ гуна дидед? барои мисол нақли озодонаи тарҷумаи ҳол, ватани мо,
оилаи мо, шаҳри ман, ки барои хонанда хеле фоидабахш аст. албатта яке аз бандҳои ҳадафи санҷишу назорати мо ҳамин буд ки мо мушоҳида кунем ё бархурдор гардем аз оне ки омӯзгор бо хонандагон бо кадом роҳҳо маҳорату малакаи талабагонро баланд мебардорад ва вақте ки мо чӣ дар синфҳои поёнӣ ва чӣ дар синфҳои болоӣ вақте саволу ҷавоб мекардем мехостем то ин ки сатҳи забондонии онро дар гуфтори забони адабӣ мушоҳида кунем ва бифаҳмем ки ӯ озодона гуфтор карда муошират карда метавонад ё не. барои фаҳмиши ҳамин масъалаҳо мо ба хонандагон бештар суолҳо медодем тарҷумаи ҳоли худро ки бо ду-се ҷумлаи соддаи ба забони давлатӣ баён мекунад ва дар ҳамин ҳолат ду-се нафар даст мебароштанду кифоя. ин дар тамоми мактабҳо ба назар мерасид. боқимонда кас ҳайрон мешуд ки гуфта наметавонам. вақте аз боқимонда онҳое ки даст намебардоранд пурсон мешудӣ онҳо ҳатто ман кистам, кай таваллуд шудам, дар куҷо таваллуд шудам, дар куҷо дар кадом мактаб таҳсил кардаву дар кадом деҳа ё шаҳру ноҳия иқомат мекунам, падару модари ман ки аст, ман ба гӯем дар синфи чандум мехонам, ба кадом касбу кор бештар шавқу завқ дорам, дар вақтҳои холигӣ ба чӣ корҳо машғул мешавам. ҳамин чизҳоро талабагони имрӯза дар гӯем синфҳои 4-5 ва ҳатто болои ба забони соддаи тоҷикӣ дар гуфтанаш хеле азият мекашанд. кӯдак гунаҳкор нест дар ин ҳолат ё талаба. инҷо мо бояд сахтгириро ва масъулиятро ки ба зиммаи омӯзгор вогузор гардидааст бояд ҳамин гуна бошад ки тавсия медиҳем то омӯзгор барои баланд бардоштани лаёқатмандӣ маҳорату малакаи кӯдак бештар яъне фикри ӯро кушода гардонидан то ин ки ӯ аз як муҳити пӯшидаву маҳдуд берун барояд ва озод гуфтор кардан муошират карданро бояд ки биомӯзонем ва дар он вақт бубинед дар синфҳо на 4-5 балки 10, 15, 20 ва ҳатто тамоми синф панҷхон ва алохон шуда дониши хубу аъло мегиранд ки ин ба фоидаи ҳам ҳар як хонандаву ҳам ҷомеаи соҳиби истиқлоли мо ҳаст. ва инҷо ҳастанд кӯдаконе ки махфиёна дар ҳолати пинҳонӣ ҳамон дарсро аз худ карданд вале маҳорату лаёқат ва ҷуръат ғайрати ҳамонро ба омӯзгор гуфтан ё ки ба гурӯҳҳои гӯем комиссия гуфтан наметавонанд чунки бубинед як ҳолати шармгинӣ ӯро фаро мегирад тарс ва ҳолон ки инро аз синни кӯдакӣ мо бояд аз кӯдакон дур кунем ва барои ин медонед ҳамин ҳар як омӯзгор равоншиноси касби худ бошад ва дар ҳамин раванди равоншиносии касби худ будан ӯ бояд ки кӯдакро ба худ ҷалб кунад ва дар ин ҳолат ӯ метавонад ҳамон кӯдаконе ки ба ҳамин фан завқу рағбати зиёд доранд ё ин ки метавонанд завқу шавқи баланде пайдо кунанд ин аз омӯзгор вобастагӣ дорад чунки ҳаваси ӯ орзуи ӯ майлу рағбати кӯдакро омӯзгор дар ана ҳамин ҳолат метавонад мушоҳида кунад ва бо онҳо бештар сару кор барад ва тавсияҳо ҳам додем ки дар гуфтор ҳар як омӯзгор новобаста аз фанни таълиме додааш дар доираи забони адабии меъёр бо хонандагон гуфтор кунад ва хонандагон дар ҷавоб бояд бо забони адабии меъёр ҷавоб диҳанд. дуруст ба роҳ мондану иҷроиши озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст дар муассисаҳои таълимии мактабҳои умумӣ имрӯз дар кадом вазъият қарор дорад ва хондани беш аз 5 китоб ба ҳар як шахс ки дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон санаи 26 декабри соли 2019 баён гардида буд дастур дода шуда буд дар кадом ҳолат қарор дорад чӣ вазъ дорад? ин масъала дар ҳамин вазъе аст ки масалан мо дар ҳудуди шаҳри ҳисор ва ҷамоатҳои деҳоти он деҳаҳои дурдасти он мо
6-7 муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумиро ҳамчунин як гимназияро мавриди санҷиш қарор додем. Маълумот пайдо кардем ки дар ҳақиқат аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ аз ҳар мактаб 17 нафари хонандагон ба озмуни шаҳри ҳамин фуруғи соҳиби доноии китоб аст ҷалб карда шуданд ва акнун ин 6-7 муассисаи санҷидаи мо натиҷаашро дар он дидем ки танҳо аз як гимназияи рақами яке ки мо мавриди санҷиш қарор дода будем, як нафар хонанда ҷои сеюмро ишғол намудааст дар озмуни шаҳрӣ. ва инҷо тибқи ҳамин банди 56 нақшаи паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки бояд мунтазам татбиқ гардад, инҷо пешвои муаззами миллат дастур дода буданд барои мутолиаи на кам аз 5 китоб барои ҳар як шахс мутолиа кардан тӯли як сол. ва инҷо мо тасмим гирифтем то маълумоти саҳеҳро ҷиҳати татбиқи ин масъала аз китобхонаҳои муассисаҳо бигирем. ва дар ҳар як муассисаҳои таълимие ки мо санҷиш гузарондем, албатта китобхонаҳои мактабӣ вуҷуд дорад ва албатта 100% муштари обуначиён дар ин китобхона нестанд. Чунки ба ҳисоби миёна мо чунин ҳисоб кардем ки дар ҳар як муассиса қариб ки 30 то 40% хонандагон ба китобхона аъзо ҳастанду боқимонда не. ва инҷо албатта муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумиро албатта дар тамоми ҳудуди ҷумҳурӣ имрӯз зарурат пеш меояд ва вазифадор ҳастанд то шумораи бештари хонандагонро барои ба китобхонаи мактабӣ аъзо шудан масъулият ҳис кунанд ва ин корро дар як муддати кӯтоҳтарин дар ҳамин соли таҳсили соли 2020-21 низ дуруст ба роҳ монанд. Чунки мо медонем ки китоб ин худ оинаи рӯшангари рӯзгору зиндагии ҷомеаи мост ва китоб ин мушкиликушои тамоми бандҳо мушкилиҳо дар зиндагии инсон аст ва боқӣ бояд ки хонандагон ҳама фарогири китобхонаҳо бошанд. яъне шумо қаноатманд нашудед? албатта, чунки дар масалан дар яке аз муассисаҳо ки беш аз 2000 хонанда дорад, 1300 нафар аъзои китобхона ҳастанд. пас суоле ба миён меояд ки боқимондаҳо чӣ? чаро аъзо нестанд? оид ба риояи забони адабӣ миёни омӯзгорон ва хонандагон чӣ бардошт гирифтед? чун мо дар дигар вазоратидораҳо дар дигар ташкилоту муассисаҳо низ вақти санҷиш мегузарондем, ҳамун гӯем муносибатҳое ки дар дигар вазоратидора дар дигар ташкилоту муассиса корхонаҳо муассисаҳо ба мушоҳида мерасанд, айнан дар ҳамин муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ низ ба назар мерасад. яъне як чӣ гӯем як намедонам як холабеғамии мо бошад чӣ бошад ки каман дар кам омӯзгореро вомехӯре ки бо гӯем гурӯҳи кории санҷишӣ дар дораи забони адабии меъёр суҳбат карда бошад. барои ҳамин хоҳиш мекардем ва мо тавсияҳо ҳам додем ки то ин ки омӯзгорон на танҳо забони шиносу адабиётшиносон, балки омӯзгорони фанҳои тахассусии математика, физика, химия, таърих, биология, зоология, дигар фанҳо низ вазифадор ҳастанд ва бояд ки дар дораи забони адабии меъёр дуруст суҳбат карда тавонанд. чунки вақте омӯзгор бо забони лаҳҷавӣ ё шевавӣ сухан мекунад, инҷо аллакай хонанда ба он одат мекунад. ҳолон ки мо бояд дар муассисаҳои таълимӣ ба кӯдак дар доираи забони адабии меъёр сухан кунем, суҳбат кунем, муошират кунем ва хонанда низ бо забони адабии меъёр
ба саволи устоду омӯзгораш ҷавоб диҳад ва ҳаминро барои он ки дар кӯдак ҳамин маҳорату малака гӯем бештар пайдо шаваду афзун гардад тавсияҳо додем то омӯзгорон дар дарсҳои тарбиявӣ дар дарсҳои берун аз синфӣ роҳбарони синфҳо дар ҳар муассисаи таълимӣ бояд ки ба кӯдакон гӯем ҳатто дар дарсҳои кушод барои муоширати онҳоро тақвияту таҳким бахшидан бояд ки онҳо дар мавзӯъҳои зиндагинома яъне тарҷумаи ҳоли ман оилаи мо шаҳри мо ватани мо кишвари мо дӯсти ман дигару дигар касби дӯстдоштаи ман дар ҳамин гуна мавзӯъҳо дар мавзӯи оддитарин одоби муошират салому алейк дар ҳамин мавзӯъҳо бояд ки онҳо дар ҳамин дарсҳои кушоду дарсҳои тарбиявӣ бештар бо кӯдакон озодона гӯем онҳоро омода кунанд то ин ки онҳо аз ҳамин бандҳо кушода шуда истода озодона гуфтор кардан муошират карданро ана он вақт кӯдак хонандаи хурдсол ё калонсоли мактаби миёна метавонад он вақт ӯ ҳамин маҳорату малакаҳоро соҳиб гардад. дар забони китобҳои таълимӣ ягон мушкил наёфтед? бале инҷо шахсан маро ҳамчун мутахассис доим мушаввашхотир мегардонад ки забони китобҳои таълимӣ бубинед кумитаи забон соли равон дар арафаи рӯзи байналмилалии забони модарӣ 21 феврал чунин як семинарро бо ҷалби омӯзгорон устодон мутахассисони илму маориф бо ҷалби намояндагони вазорати маориф доир ба забони китобҳои дарсӣ семинари машваратӣ илми ҷумҳуриявӣ баргузор намуда буд ва албатта бисёр масъалаҳо дар он ҷо матраҳ гардиданд тарҳрезӣ гардида муҳокима шуданд ки инҷо ҳамин маро мушаввашхотириам аз чи аст аз он аст ки барои чи ҳамин қадар 5-солаҳо 10-солаҳо як фанро бо як китоб таълим медиҳему аз тамоми гӯшаю канори ҷумҳурӣ аз ягон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ягон устод доир ба забоне ки ҷавобгӯ нест барои таълиму тадрис нисбати ҳамон китоб ягон вокунише ё ки арзу шикояте ба кумита намекунад ё тариқи рӯзномаҳо каман дар кам баромад мекунад бояд омӯзгор чунон закӣ чунон хирадманд чунон пухтакор ва донандаи хуби касби тахассусии фанни худаш бошад ки ин ғалатҳое ки новобаста ба синну сол пешниҳод шудани мавзӯъҳо дар китобҳои дарсӣ ғалатҳои имлоӣ доштан ҳатто дар як фан агар гӯем фанни физика ё химия барои масалан синфҳои 7, 8, 9, 10, 11 вақте ҳамин фанҳои химия ё физикаро омӯзгор таълим медиҳад наход омӯзгор то имрӯз нафаҳмад ки як истилоҳ дар синфи 7 ба дигар гуна гуфта шудааст ва дар синфи 8 9 аллакай ҳамон истилоҳ дар ҳамон фанни физика ё химия ба дигар гуна гуфта шудааст ё ин ки истилоҳоти илмҳои дақиқ дар фанни физика масалан агар вокуниш гуфта бошанд дар фанни химия онро реаксия мегӯянд ё ин ки баръакс имрӯз вақти он расидааст ки ҳар як омӯзгор сарфи назар аз он ки ва пеш аз оне ки экспертҳо коршиносон мавриди таҳлили забоншиносӣ қарор медиҳанд ҳар як китобро бояд ки омӯзгор низ коршиносу эксперти фанни таълим медодаи худ бошад ошкор карда тавонад бале ошкор карда тавонад дарк карда тавонад ки чаро кӯдаконро мо ба гумроҳӣ меанзем ки дар синфи 7 ё 8 истилоҳ ба тариқи ғайр дар синфи 9 ба дигар гуна яъне ин аллакай ноҳамгуншавӣ ноҳамгунсозии истилоҳот дар як худи муассисаи таҳсилоти миёна ба назар мерасад ки инҷо албатта чунин ғалатҳо дар китобҳои физика химия
علم‌های ریاضیات خیلی خیلی بسیار به مشاهده میرسند که این رو ما البته به آموزگاران توصیه دادیم اونها بعد میگویند ها بله ما همین چیز رو مشاهده میکنیم پس مشاهده که کرده چرا برآمد نمیکنید امروز در دانشگاه‌های عالی متخصصان ساحه‌های تخصصی خیلی اصطلاحات را کار کردن ما برای مثال متال رو علاقه فلز میگوییم لیکن در کتاب‌های شیمیای صنف 11 هنوز هم متال باقی مونده است یا اینکه ریاکسیا که در کتاب‌های فیزیک اون رو واکنش گفتن عکس‌العمل گفتن نیوتن در یک جا با حرف یو نوشته شده است یا در یک جای دیگه با حرف یود بر سر و مانند نیویورک او بله عیناً همون غلط‌هایی که در املای نیویورک دیده می‌شود در دو شکل حتی در نام نیوتن نیز بر بعضی کتاب‌ها مشاهده می‌گردد که این رو البته باید که آموزگاران پیش از همه درک کنند و واکنش کنند یا اینکه ببینید در قاعده املای زبان تاجیکی امروز گفته می شود که در آخر هر یک کلمه یا اصطلاح تکراری یک حرف یخیله آورده نمی شود مثلا وقتی ما تیپ گفتیم با یک ب می نویسیم ولی تیبی که گفتیم تشدید اون پیدا می شود ضد ضدیت کل کلی ببینید تشدید میگیرد ولی در علاهیدگی ما دو حرف ل یا در اصطلاح تیپ دو حرف ب رو در آخر کلمه نوشته نمیتونیم چون که معیار زبان ما همین رو قبول ندارد ولی در این کلمه ها ببینید متال با دو ل آمده است خلوروفیل آمده است حالا که باید که این در دوره قاعده های املای زبان تاجیکی چونین در صوتیات تاجیکی باید که نوشته می شدن وینتی روستو ببینید وینت علاقه مربوط پیچ میله پیچ مهره پیچ حلقه چونین کلمه ها در بجای بولتو گایکاو شروپو وینتو آمده است ولی هنوز در این کتاب ها همون کلمه هایی که سابق در زمان شوروی می گفتیم همون هنوز هم کاربرد شده است موارد اکسپرتیز زبانشناسی قرار دادن این کتاب ها حتمی و ضرور است که این البته جهت این مسئله ما با مقامات های دفتر علاقه همکاری ها داریم و امید است که همین کمبودی ها در مهلت های کوتاه‌ترین برطرف خواهند گردید و برای این البته کمک و یارمندی های استادان آموزگاران شرفمند مؤسسه های تحصیلات میانه عمومی از تمام جمهوری که آنها با همکاری های آنها ما نیاز داریم سود بخشنده می باشد. تشکر زیاد استاد برای یک صحبت صمیمی و پیشنهاد کردن حالت واقعی در مؤسسه های تعلیمی میانه عمومی شهر و ناحیه های توبه مرکز که در اساس سنجش های گروه کاری مشخص شد معین گردید اینجا آشکار گفتید و امید بر آن میکنیم که کمبودی ها برطرف میشوند. تماشابینان گرامی یادرس میشن که در موضوع احترام زبان دولتی و مشکلات در رشد آن ما صحبت داشتیم با رحیم زلفانیان سردار شعبه تنظیم اصلاحات کمیته زبان و اصلاحات نزد حکومت جمهوری تاجیکستان. در فرجام به شما سلامتی و سعادتمندی میخواهیم.